Рамазон, баҳори Қуръон. Дар рӯзҳои нуронии моҳи шарифи Рамазон бо барномаи тиловати як ҷузъ, тадаббури як оят меҳмони хонаҳои ҳамватанони рӯзадор ҳастем. Ваъдаи мо ҳамарӯза соати 17 ба вақти Душанбе, 2 соат монда ба ифтор. Коршиноси барнома устод Насибуллоҳ Умаров. Рӯзадорони азиз, метавонед барномаҳои моро бо обуна шудан дар шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук, Ютюб, Инстаграм дунбол кунед ва ё метавонед ба Ватсапи мо ба шумораи +90 501 330 34 76 паём дода ва дар листи интишори Ватсапи мо қарор гиред.